қена чихел барои 2,5 миллион. И уже одам киши меша биё акамай пешваштам. Шумо уже просто и одама барои одам киши бурдагиен. Корчара дар газ грён кан корчара гирифт. вақте ки роҳӣ кардам. Ассалому алайкум бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. Бародари азиз, хоҳиш мекунам аз шумо навора да каса тамошо кунем ки ин навор муҳим аст ки бояд ҳар як бародар тамошо кунад. хусусан ёру рафиқаи бародар мо да ёру рафиқа алҳамдулилло мо тӯли чанд қашид алҳамдулилло нон намак хӯрем. бародаро хоҳиш мекунам ки фақат ҳамик аз шумо чӣ хоҳиш дорам, ҳамин хоҳиш дорам ки ҳамин навора паҳн кунен, ҳамин навора лайк монен, ҳар як мнениёи худтона бинависонен ки чтобы мнениёи шумо ҳатман мода дар корай то дарди дили ҳамин бародарро бифаҳминда. бародаро шумо ягон сум натен, ягон чиз накунен, просто ҳамин навора паҳн кунен ки то мо ҳамин хел бадбахтора, ҳамин хел худозадора, ҳамин хеле сами последни одамои баъда қатшон чӣ хел рафтор кунем ва чӣ кор кунем. Ма хусусан бародари азиз ин чиста мнени бародара хай алло баракат шуда ки мақсад бо фикр ки ҳестае ки кор ба ҳамин дараҷа нарава, фикри тоҷикира ки ҳестае, фикри модарои амора ки ҳестае, фикри фарзандои амора ки ҳестае, яъне ки фикри семияи вора кардестае. ай бадбахтое ки нисбати якаи кора кардан ӯ фикри семияира накард, фикри падар модарира накард. агар фикри ёрам фикри бародарам мекард бояд ба ин дараҷаи бад ахмақӣ ва худозадагарӣ намекард. ба ҳамун хотир чиста муроҷиати ма ҳамун инсоноида ки ин одам айна диденаш ози худаш подробно гап мезана бародари азиз ки чӣ кор кардагиен, ҳатто граница гузаштагиен, баъд ма далиши болиши гап мезанам. хоҳиш мекунам фақат бародаро ҳамин навора паҳн кунен, мнениётона бинависонен ки далиши болиши бояд чӣ кор кунем да. иншоалло ки чизе ки шид нашид бои бародар қати мо мерасонемтон мегӯем ки чӣ гап шид ва чӣ гап нашид. ака салому алайкум. сози ака саломати хуб тинҷ иншоалло ҳамаш хуб мешавад. як салому алайкум ки бародаро хатива баъд гап за. баъд ман як чанд савол дорам, савол метам. салому алайкум ба ҳамаи бародарое ки маро якумш мешиносен. номи ма али дар Москва, ҳама маро ба кличкаи али мешиносанд. номи асосӣ ма Амирхон. ман дар фирмаи Стройжилпром кор мекунам. зиёда 400 нафар одам ба таи дасти ма кор мекунам. то ҳол нашидае ки ягон бародар ама хафа карда бошад, ё ягон бародар сумша нагирифта бошад, то ё ягон бародар дар майдон монда бошад, дастша нагирифта бошад. пашти дар Москва зиёда аз 10,000 нафар маро мешиноса. кадоме ки маро мешиноси дар таи дасти ма кор кардагӣ комментарияда бинавис. мақсад ман чӣ хели одамам киям чиям. бале бародари азиз ҳатман дар кор аст. ҳамун бахшиш пеш гап дод. ҳатман ҳамун бародарое ки дар таи дасташ кор карден ҳатман бинависонен. имрӯз рӯзи ҳастае ки ҷои нанги номусай бародаро. имрӯз рӯзи ҳастае ки ҷои нанги номусай. подробно гӯшиш кунем бародари азиз. кадом идад ки ҳо ягон гап шида боша бинависонем ки бигӯ ҳам хеле барое ки насколько ма бародарам медонам ки саграи правилна ҳай. зиёда аз 4 сол мешавад ки ман кор мекунам дар ҳамҷа. то ҳол нашидае ки ягон бародар ма хафа шида боша, ягон бародар хафа карда бошем. ягон кас ай коре кардагиш сум нагирифта боша, ягон проблема шидагӣ нест мада. ягон кас ама қарздорам нестам. ҳар кас ки кор кардестай бас вақти соати чиш сумша гирифтаст. ба ғарзазоне ки фита бошка, душ, массаж, худи ҳиҷомаро мо ройгон барои мардум бароҳ гузоштагем ва ҳамчунин метавонанд аз мо гиёҳҳои бо нархи арзони дастрас кунанд. ина масалан фитосвеча барои простатит, хуни гирифтагӣ ва ҳамчунин касалҳои занона, молочница, эрозе, кисти миёмӣ ва дигар ғайраҳо. ина номеро, ина адресо биёем мо дар Москва метро Волгоград. одамое ки ба монанди ҳамин бародар ай беморӣ гаймарид азият доре азоб мекаше
метавонед ки муроҷиат кунед раҳи осони лечени гаймарид ба доруҳои гиёҳӣ аз 3 соат то 8 соата без шприц бе оператсия без шланга задан. Бародари азиз, яке аз нишонаҳои гаймарид чия? пешонӣ дар мекунад, дуюм шумо дар мекунанд, сеюм раҳи нафаскашӣ маҳкам мешавад, и чорум тез гириб мешавад. кадомое ки ҳамин нишонаҳоро доре метавонед. рӯзи 13 числа дар ҳамин квартира ки o'zi камера кардесем, дар ҳамин квартира 4 нафар бародарои худмон тоҷико омадан ҳамҷа нападенӣ кардан мада зиёда 2 миллион 500 ҳазор рубли мара гирифтагиянд, болои корчара дар газ гарм кардагиянд, дар и сертифима ҷиқидагиянд, хай бисёр издивацо кардагиянд, дар иҷа масаду корои дигашуна ма намегум, неки кадоми бошен камеро ҳастанд, ҳамара додагем начальник милисия миҷада, агар хитон биёен мақсад сума битен, мо ҳама ҳамин кора атбой метем, ҳамҷа кора мекишем. агар ки мақсад нахоҳенам хеле хубира ҳаст, ма уже дар фейсбук россияам жалобат кардагем, начальник милисия ҳами метро Кузминкада. ай шумо ма хоҳиш дорам ки сума биёрем битен, ма кора атбой метам, шумо бирен ай пай кортон шуен ба хотири фарзандотон, падар модаре ки дорен, ойчишонтон я ҳаёт дар параишон нарезан. агар шумо биёен ба хубӣ, хай хуб, наёен мақсад иҷа ҳамаи ҷо камера ҳамаи чиз доранд, меованд, уже мо нависондагӣ жалобат кардагем, ма рафтесанд ки биё заявлени мақсад чӣ бинавис, заявление бинавис ки мо ҳамин кора ҷиддӣ бибинем. ма ҳамин кора нахостум ба хотире ки ай пишти 4 тайта бо 100 тайгат бу дар ҷо ойчишимат мерезад. мақсади корое ки нисбати ма кардагем ин нобахшидание дар ягон ҷо. кадом бародаре ки қатъи ма кор мекунӣ, то ҳозира кор кардесен, дар комментариҳо бинависен ки ма киям, чӣ кораям, чӣ кор мекунам. кадомит агар ай ма хафаам бошӣ, дар он ҷо бинавис ки айн бародарам хеле ниправай. бале, бародари азиз, бахшиш пеши гап дод. бародари азиз, як мусибати шидагие ки субҳаналлоҳ мард бояд хел нашавад. бози ҳамин ситуатсия ки рафтеса бародари азиз, аллоҳ шоҳид да, на бачаи кӯчаи кора мекунад, на дизди кора мекунад, на бандит, на ма намедонам роҳзан, ин хеле коро ку бародари азиз, чӣ хел бигӯм, ҳамин чизое ки ман номшон гирифтам ку ҳамин хел шахсиятҳо намекунанд, барои худшон иҷозат наметан ҳамин хел чизора. ма ба чӣ хотир гуфтестам ки граница гузаштагии шумо и айрӯи мардакӣ нестай, и айрӯи мардакӣ нестай. бародарои баҳақл, бародарои дастони мефаҳманд ки граница чиай, ҳама тарафа шарт неста ки дар иҷа мо ҳамара подробно гап занем бифаҳмонем, но ма просто насколько ҳамира фикр кардесам, да ҳамин одам итобо раҳми шуморо хӯрдеста, я гуфтеста ки ҳамун сума биёрен, бизанен бирен, пай кору бортон шен, да просто и аз рӯи мардакӣ нестай, ҳамин коре ки шумо кардагишен аз рӯи мардакӣ нестай. ба худо қасам, кадом зотида агар ҳамин хел карда бошен ку субҳаналлоҳ бовар ки на да ҳаёт намебахшад, э бачак, да ҳаёт намебахшад. шумо медонем и чӣ хел шумо як бародари хитона, як тоҷики хитона биёем ба ин дараҷара корча бикашена, корчара ҷӯш кунена, биёрен дар танаш биҷиқена. ма бародаро суратша мегирам, суратша мемонам. шумо бигирен корчара, шумо бигирен дар тана и биҷиқена. чӣ хел барои 2 миллион и уже одам кишӣ мешавад. биё акамай пешваштам. шумо уже просто и одама барои одамкишӣ бурдагиен. фаҳмидем? барои киштан, да
این از روی جوانمردی نیست. بچه болои ҳамаи мақсад майли кардем. шумо дар пул дар кор буд, шумо мардонавор мегуфтем, ман пултон медодам. ман муддати 10 рӯзаи дар рӯи ҷойгоҳ ховум. фикр кунем ки қариб 400-500 нафар одам, агар ман як рӯз абек дафтар нагардам, нарядаш маҳкам намешавад, беоилот бесум мемонад, сумш задешка мешавад. шумо ман намедонам шумо ман чӣ дору додем, марганисоф рехтем, дар ҳалқи ман чӣ рехтем. ман зиёда 10 рӯз мешавад ки дар рӯи ҷойгоҳ ховум. на падарам на модарам ягон кас намедонад ки ман дар чӣ аҳволам дар инҷа. то ҳозира намедонад ягон кас. ҳар рӯз занг мезанам чӣ кор кай гриппам мегум. ҳаминҷа ман зиёда 10 рӯз, ҳамин 10 рӯзе ки ман дар инҷа ховум, ҳар шав 3 бор 4 бор ман аз кори миям мебарам, валенса мегирам меорам. ҳар шав. нафаҳмидӣ ки чӣ додан? ҳамин ман намедонам чӣ буду, чӣ мара доданд. ман фақат сиёҳа мепартофтам. ман то ҳозира 5 рӯз 10 рӯз шуд, ман ҳамин қарӯза фақат мева мехӯрам. вақте ки ягон чиз хӯрдан наметавонам. вақте ки рафти ака сума гирифтӣ, ай сума ай ҷои даркорӣ гирифтӣ, хеле мошини худат буд, чӣ хеле будем? ман ка ширкат мошини дили мобил дорам. кафе дарафтам, ужин кам, хоб омадам хона. ман Нигоҳ кар. масалан хеле як ҳафта пеш як бародарига сум гирифта будам, 1 миллион. ӯ сума ман гирифтам, овардам сумзадешка шавад, мардум дар сум додам. суми ӯро ман гирифтам, овардам хона. бечора ман занг задам ки мақсад биё суми тайёрай. ӯ ки парид бирафт Тоҷикистон. шаб рӯзе ки ман сума тайёр кардам, омада буд ба ҳамин Россияда буд. ӯ ки Тоҷикистон рамад, дигар сума ӯро дода натонистам. ӯ сум чанд рӯз аз дасти ман мондам инҷа. сум монд, бо ман рӯзи ҳамун 13 рӯз ҷамъа буд, вафтиман хеле ёдчам, шанбеам хеле буд. ман рафтам ай дигар объектам, бо сум гирифтам, бегаҳ буд. дигар вақт нашид, шав ки буд химто хавдам, дигар нарафтам. сума надодам ҳеҷ каса. ҳамун сума вақте ки гирифтӣ омадӣ, ягон одами наздикат медонист, ягон ё рафиқ, ягон кас набуд. коргар? одаме ки мара сум метавад, ман 5 сол 6 сол шуда кор мекунам қатиш. ҳози ҳамун одам тоҷикай? не, ӯ урусай, худаш фсбай. масалан ҳамин корро дидесай. мара гуфт ки ҳамашон на телефон дар нависондагӣ. ман дидам то шуд ном мехоҳанд ки заявле нитра бигиранд. ман нигоҳ кардам ки охир заявле нависта. вақте ки ҳамин ситуатсия омада рух дод, дар ҳамин наздикӣ масалан камтар нутенҷӯ шид, омада гуфт ки ёдамуда чӣ мешавад, масалан ё проблемаи сахт мешавад. не масъалаи теракт. ба ин масъала гуфт сахт мешавад. мо чӣ бировардем ки масалан ҳамо биёянд. сума меоран, ягон касам метан меоран, метан мара. чӣ кор мекунанд, масалан биёран сума мара битан, ай пай зиндагишон шавад. ака худ нигоҳ кар. вақте ки сума гирифтем хел аст, рост хона омадӣ ки ягон ҷудро омадӣ? ман сума гирифтам, аввал хона омам, гаштам рафтам кафе. хоб кафеда рафтам, поёни хонада кафеай. рафтам кафеда ужин кам, гаштам омам хона. соат где-то ҳамин нигоҳ кар. вақте ки худ кафе даромадӣ, сум бисёр бировардӣ ишон додӣ? сум кам шуд? не, сум бисёр ман нишон надодам. дар оҷа 1000 рубл дахӯрдам, 1000 рубла додам, дар бафилм ба карта переводиш кам ошад. карта қад перевод кам, гаштам хона омам. где-то соати 1 шав буд, дар звонок шид. дари хона звонок шид. ама фикр кардам ки ягон сосед дари чие ку калидор. ман ягон соседе албат звонок додисае ки дароҳӣ кун. гоҳ вақт мешавам хеле. ман вақте ки дароҳӣ кардам, ё ҳамин пишти дари ман аст. баланд гап занем. вақте ман дароҳӣ кардам, ё диромадам. риш доштан, ришошон сунӣ буданд. риши хеле айхичон набуд. риши хичон набуд. мисол ягон маска паскам дар саршон гузбала буданд. гузбала буданд. якташ байншон дар мақсад чени хидмор будир, не ки аз се тегаш гузбала буд. ҳоман диромадам,
гуфтан ки сум бите. Ман гуфтам ки сум нест. баъд издиватсара гирифтан. як шаб корчара дар газ газа гирён кан корчара гирифт дар китифи ман ҷиқид. ки чӣ шид? Ман гуфтам ки амутан корчара ҷиқидан ман чӣ накам. як лата гирифтан дар даҳани ман ҷиқидан, корчара ҷиқидан, азоб додан. баъд ман гуфтам ки шумо дар чанд қасм дар корай? гуфтан ки чанд қариб бошад? нимал короче ба русӣ гап зан, фақат русӣ гап мезанам. яки тоҷик будан 100%. баъд ман гуфтам ки сум ки бошад, ман мишкафонда сум доштам. инҷа дишкафай тагиш намуфтуда то аввал мо мақсади ҷа ном нагирем. аввал гуфтӣ ки одаме ки дар квартира буд, ӯ одама хеле ғам додан. не вақте ки дар ӯ одам расидам, баъд ман гуфтам ки мақсад вақте ки ӯ одами амрата ки ғам додан, ман гуфтам ки наминҷа ҳастай сум бигирем, мақсад бизанем бирем. шкафа ҳуй кардан, тагиш наи чӣ шикастагӣ ай инҷа ки шикастагӣ буд, иша ҳуй карги нестам. вақте ки ира ҳуй кардам, ҳаминҷа где-то 2,5 млн буд ё ки 2 млн будам хеле буд. ҳамира гирифтан як пачкаш 1 млн буд, дигаш 1000 рубла буд. ҳаминҷа пула гирифтан. ҳоз як клити квартира ман нест, як клити квартира будагиам. вақте ки сума гирифтан, қапитани дар дастшон намедонам маргани соф буду чӣ доруи буд. ман дар рехтан, ман ҳамҷа ғалтидам ба он ғалтидагим. саҳар медошим, дига ман намедонам кай ай баҳр шомо. хестам саҳар кор дарафтам. қатъи директори ҳамун фирма рафтам, ситуатсияро фаҳмондам. сразу мо рӯзи даниё мисол проверка кардесам, камераи наи дуруст домофона ёро ҳамаро проверка карда. шояд ки биёваншон уже. не ки олиам вақт доран, агар то пага рӯзи дигар ами мақсад биёран сума битан, ма заявление наменависам. агар ки наёран, ма паган вақт метавонам рӯзи дига ма мерам заявление менависонам. мақсад дига ой чишим падарш мереза ё модарш мереза, барои ки ма инак пешон гузашта макардам. хулоси гап ки обши 2,5 млн гирифтагиан. обши 2,5 млн. нигаҳ карка пеш ягон нападени ягон хеле ягон чизо набуд. ду моҳ пеш дар пишти ашан нижнегородскида нападени кардам. ҷо нападени кардам, ҷо дама сум надоштам. нападени карги будам, ки и одамое ки имшав иҷада мисол омадан ҳам шаве ки хеле кардан, ё бу ба ӯ пахож надоданд. ӯ мара нападени кардан, ӯ гуфтанд ки ту моро ҳар моҳ мақсад сум бите. то есть фаҳмидам. мақсад ҳар моҳ моро 300,000 200,000 моро биёр сум бите. ман дар ҳамин фирма кор мекунам. на валлои биллои таллои қасам, ҳар як рабочие ки хати ман кор мекунад, ман ҳаққи ягон рабочиро сумша намегирам. ман ба хидмат отдельно мақсад қатъи директор дорум договор, ман договори худам қатъи сум мегирам. кадоме ки қатъи ман кор мекунад, любой фирмада чӣ сенаи боша, ҳамун сенаро ҳамун мегирад. ман аю пас зиёд надорам. ман мисол кора мара метан зиёда 28 та объект дорам. дар 28 та объект 45-50 нафар одам дар ҳар як объекти ман кор мекунад. ҳамаям дама успех мекунам, ойлукшам мебарам, метам нигаҳ биниш мекунам. питани мега, патент мега, чизе ки мега, мақсад ман ай ҳисоби фмс, ай ҳисоби любой чизаш дар қаторшон ҳастам. ай сена ки мисол бу мара фирма мета 10 рубли амра барои аму бачаҳое ки қатъи ман кор мекунанд мегиранд ки безопасни дар аму стройко хоб на ягон чиз документ надорад. ягон таш документ надорад. кадомиш документ мекунад, трудовой договор ҳамаша худам мекунам, метамаш. бисёрш меяд трудовой договор мекунам, виза мерава, ҳамун суми амрани ман бо худам метам. не ки кадоме ки қатъи ман кор мекунанд, илтимос дар комментария бинависен, ҳамаи группҳо ба фирмаро мешиносен. зиёда может ки 10,000 одам қатъи ман кор карданд.
ҳама бинависин комментарий будам ма киюм чиюм ягон кас ҳақорат накунам. ҳақорат кардӣ падар модар хита ҳақорат мекунӣ, фақат сухани хуб бинавис. ҳамхели шевбачое ки ҳастанд, мисол ҳисоб кун ки 400 нафар одам қатъи ма кор мекунанд. имрӯз ман хеле дилшикаста ешидам ки хостум дигар кор накунам, бас кунам. ҳамин 400 нафар одам ҳамааш оилакшон мегирад, сари вақт сумшон мегирад, сари вақт бе ягон проблема кор мекардам. Неки имрӯз ма зиёда 10 рӯза дар иҷа ховум, рафта наметавонам ҷои кор. бисёри бачаҳо мегӯянд ки может як хелеш гумон мекунад ки али кор да наёмиста, дурӯғ мегӯяд итаута. Не, ма бародар зиёда 10 рӯз мешавад ма дар ин ҷойгоҳ ховум, шабаш мешавад дина шав 2 бор скори омавад балнесан бурдагиам. ҳамин 10 рӯза мумкин ки як 20 бор ма аз скори бурдагӣ бошад. мерам мисол ренгин мекунанд, чӣ мекунанд, ма ягон дард надоштам. просто ҳамара чӣ доруи рехтан, чизе ки мехӯрдум мепартофтумаш, то ҳозира ба худ омагӣ нестам. хеле назадана дигаи тай хеле назадан ягон чӣ накам. Не, фақат ҳамин корчаи аҷиқидагиам тамом. хеле загӣ нестан. Ну фақат ҳамин чизи доштан дар ҳамун шиша буд, чӣ буд дигар намедонам, рехтан дар ҳалқи ҳуй хӯрдам. ӯ барои хов рафтани ма буд ё ки беҳош кардани ма. ҳамин нигаҳ када мақсад худа чӣ фикр дорӣ? Нигаҳ кун ки домофон дора. Чӣ правильно? Чӣ хел домофон дрома бошанд? Ки дара ҳуйка бошад? ма ака аминҷа шад чанд рӯзаи худам фикр кардаистам. Чӣ хел мисол нигаҳ кун ки риши сунӣ монда будастанд, омадан иҷа о нақшаи пешакӣ кашидагиам. 100% иҷа нақшаи пешакӣ ҳаста. Иҷа ма чиста фикри ма ҳай ки кадом одаме ҳаста ки тра 5 панҷа медонам. Тра 5 панҷа медонам ки ту дар чандум этаж зиндагӣ мекунӣ. хеле ҳаста ку ма бародаро иҷа пасаи экран иҷа бародаро ҳастанд ки гӯш кидан. Нигаҳ кун ки даже нигаҳ кун ки чандум этажа зиндагӣ мекунӣ. хонара то ҳамаи ҷора ҳамин бародар ваъди телмай 1 сол шид қатъим кор мекунад. даже ҳамин одам ма квартира ма нишон намедодам. ман намеуфтам ки ма дар чандум этаж зиндагӣ мекунам. ба худо намедонист. ма вақте ки полни ҳама мондам, баъд занг задам ки ма дар фалон ҷо зиндагӣ мекунам. баъд омад мақсад квартираи маро ёфт. намедонист. мара ягон кас намедонад ки ма дар ҷо зиндагӣ мекунам. ма дар иҷа зиёда 2 сол шид зиндагӣ мекунам. ин одамое ки мақсади корро кардагиам ё чанд қадар пай ма давидан мақсад нақша кашидагиам. ҳамин одамое ки дар пушти ашан ки ма дар нападени кардани сум гуфтан ма сумшо надодам, ин ма фикр мекунам ки қатъиан воқӯшанд. мақсад ай ҳамунҷа ма дар предупреждат ка будам ки мутра мекушем. агар ки мақсад приложени муддат розӣ нашад, гуфтан ки мутра занг мезанем, май қаждат кам ки телефон кунам, мисол чӣ кунам, ай номери телефоншон ба қабтам, дигар ма занг назадам. ӯ мара телефон накардам. неки кор ба ин дараҷаи ғалтӣ, неки ма ба ҳамаи ҳамин коре ки гузашт, ма фикри фарзандои шуморо мекунам. падар модаратона биёрен, суми мара битен, таваккалтон ба худо, барои худтон бирем ба кори худтон. агар ки наёрем на дуния уже мақсад худтони корои кардитона дигар ё на дар ин дуниё бахшидания, на дар он дуниё. нигаҳ куненда бародари азиз, як масъалае ҳаст, на самом деле масъалаи серьёзне. фаромӯш накунем ки вақте ки омаден гирифтен, биромаден, рафтен, агар насколько ҳозир ман фаҳмидастам ки ира ҳам як заявлениша нигаҳ доранд, як заявлениша ждат доранд ки ҳамин заявлениро бинависонанд. ҳамин момент як бародари дигар дам шида буд, корчаш забуданд. як бародари дигар ҳама хел шида буд, корчаш забуданд. ҳамн бародар ма фарёдам кард, ман рафтам видеош кардам, хел муроҷиат кардам. на самом деле через дигар одамо бурдан содан 350 000 ша гирифта буданд. чанд сол пеш буд. бурдан 350 000 ша додан. на ариза нависон, ягон чиз накард. яқин бидонем ки агар аризаша бигиран, заявление худ дар куҷое ки боша набошен шуморо меовандтон.
خود در کجایی که باشه نباشیم. به همون خاطر مردک وری برو ما گفته استای چیزایی هستن که در اینجا گفتش نمیشود در اکران شما سلیش کنیم بعد گذارونده بدستین با گفته استم بندید خیلی آدمای کارو را نمیکنن. شما اوباش که نمی مادری خودش در رحم نمیکنه کو پدری خودش در رحم نمیکنه کو شما خوش همون بدستین که تو همی درجه را زده این همی کارا کرده. با خدا قسم سوالم دادن که فیسبوک امیر رسیه سوال داد که چی ملت در پخوش بودن. ما گشتم گفتم که دیگه ما ایزا میکشی خیلی میگوی که توجیک بدن یکی توجیک بدن 100% بچه های توجیک بدن. ما گشتم گفتم که نیو در گالوسان در تلفنم هستن که من نگفتم که توجیکم. وقتی که با ما برام داور اون که توجیکم میگه ای توجیک بسری توجیک خچ از اون لیکن اصلا دل بسری هم توجیک از اون. شما من نمیدونم مردک باید هم وقت خودش کار کنه سوم بیاوه زندگیش پیش بره. تو با سوم ما زندگی خود تغییر دادن نمیتونی. اگر الان نخواه زندگی یکون وقت تغییر نمیوه. اگر که میلیون برای بدزیو بکنی زندگی هر انسان الله تغییر میتونه. بیارین سوما بتین پانوتون بعد بخدو بعد پای زندگیتون شین. اگر که نباشه ما 2 روز وقت دون میتون بعد 2 روز ما زیالین ما مینویسم. خب شما برادر عزیز این خیلی سیتواسیا این خیلی کار شدگیه. شما خودتون دیدین که مقصد برادر چی گفته است. ما دیگه نمیدونم چی بگم برادرها. اما خبر بگم که بیارن که کاراتون چپه میشه باور کنین ده بعد کاراتون دیگه خیلی میشه ده. سبحان الله. همه مسئله که وزید دیگه ملت ها را خیلی نامشا گرفتیم خیلی بگم ده که شو به طرف پرسیدن که کی بودن کدام ملت بودن تا نگفتی که مقصد ملت خیلی دیگه ملت گفتی ما هم پیشوش هم برای میگیریم که شو به مقصد خیلی 100 کس بود نشتم پارتن چشم ما برای میگیرم با خاطری که شو به چی باشه انا با هم خاطر برادر عزیز از خدا بترسین با خدا قسم یک عمر عذاب میکشین یک عمر. ما دیگه هیچی گفتن نمیدونم دیگه چی تو بگم. حق فرزند یک کس خود. حق فرزند والله قسم ما بک میگیرم واقعا در یوتیوب رکلام نمیکنم که بچه‌ها بیاین ما کار دارم. خیلی بوجم خیلی کارم میگیرم چیستا که بوشاگ مرداش میاد. بلی دچه ما بک طرفتم درومم باید یه روزه 45 نفر آدم جمع شده. برای که ما هیچ وقت رابطه را بناو نمیمون سوما ما میبرم میتونم. در کار سر کدگه ما آوانس ما پیتانی ما خیلی تو مترس تو همه جای خوب شما خیلی میکنم. اونجا ازبکان کار میکنن ازبکان دواگون خوان و داموی ما در درونی دام خوان. داموی ما دکمه ندارم. یگون تش. نیکی با وستن اون رابطه‌ای که به عقلم بسیارش استرومنت هم میدزدن امروز 115,000 داد استرومنت خریدگیم 115 تا 150,000 داد. مثلا هم نون میخورن هم بو مردم توف میکنن. یکی هستن بچه دستوی هم قطیمه کار کسن 5-6 ساله همین کمیتر یاده بنویسین زنکو قطیمه کار میکنن. در گروپو مرا بسیار آدمو میشناسن در این روسیه تا همین 4 سالی که ما کار کردگیم مرا همه میشناسه پشتی زیاده ممکن 10-12 هزار آدم مرا بشناسه کیم چی مقصد. ما پدرم معلمه مرا با نون حلال کلام کردگیم من نون حرام خوردگی نیستم. یکون وقت ما حق یکون کس هم خوردگی نیستم. بچه هایی که کار کرده یکی ما بودوی شما ویدیو را دیدین او بلا علی را گرفتن سومو شمو را سوم نمیتنی همه ایتا سوم تا میگیری یکون تا ایتا سوم تا یکون کس گرفتگی نیسته. ما همه ایتا سوم تا میو میتن تو سالی نوه انشالله که همه اویلک میگیرن. توش تو که زدش کشیده سه یه حسابی فیرما انوزی پیکده انشالله که تو سالی نوه چیزی که مو محکم کردگیم همه را اویلک میتین. برادر عزیز این هم خیلی خدا نگهبون تاموشه دیگه من نمیدونم چی بگم. اما قمه گم که سیتوات را دیدین که پروسه ایجا دیگه گپوی هسته که سبحان الله گفتش نمیشه وده
сад афсӯсги гуфташ намешавад. ҳамон ха мегӯм ки пастсарино шудастаянд ки даромадиянд то ин дараҷара хеле кардан. шуморо ёфтан дик карадай, дар худо ёфтантон дик карадай. Просто баъд намек гуфтаям бародар ки ай пишти 4 ахмақ баъд ки чӣ қадар мардума ғаметандааст. Субҳаналлоҳ, алло ҳидоятон кунад, бовар кунед шуморо бояд набахшӣ. Ба худо шуморо умуман бояд раҳм кардан дар кор нестай. Шуморо бояд хати як зарраи раҳм кардан дар кор нестай. Яке аз пишти 4 ахмақ чӣ қадар мардум азоб мекашад, чӣ қадар мардума меоранд азоб метан. Алло ҳидоятон кунад. Барои ҳам қадар времятона гирифтен, фаҳмиден, биёрен пули мардака барбигардонен битен. Агар ки наёрен заявлениша ки нависон, хай хитон медонен, баъд на фикр накунен ки ана мегрезен мерен, ана усо мегрезен, ин чизо фоидатон намекунад. Тоҷикистон бигрезӣ меованад, куҷое ки бигрезӣ меованад. е ҷура ҳамин давлати худа давлати хитай. Фуромӯш накун ки ту дигар давлат мегрезӣ. ба ин қади сум қайти куҷо гирехта метонӣ? не куҷое ки бигрезан иншоалло раҳмон дар Тоҷикистон ҳам ҳастан бародаро меёваншон. Дар ҳамин ҷо ҳам ҳастан бародаро. Мақсад ман мисол бесоҳиб нестам. Ҳастан бародарое ки мақсад толи ма то ҳол навақ ба худ омадам. мисоли кораи пайш ма 10 рӯз буд ҳаминҷа хоб будам. ҳамин ягон соат ба мошинами нижнигароз ки ябек дорам ҳамҷа мерафтам меомам тамом. ина ман нав ба худ омама амрӯз. кадоме ҳастӣ биёр ба дасти ягон кас рӯй мекунӣ, худут меориш ба пеши мара, биёр суми мара бите, бизабра ай пай зиндагича кӯдако нигоҳ кун. ай пишти ту ҳаром. агар ози ман ҳамҷа заявление бинависам, ҳамин домда 100 та тоҷики дига зиндагӣ мекунад, ҳамин 100 та тоҷика кашокаш медоданд. Бадагия ё 100 та тоҷики дига кашокаш медоданд. 100 касига ай пишти шумо айнони хӯрдан мемонанд. 100%. ҳамаи ҳамин ай пишти 4 кас азоб мекашад. ба ҳамин хотир ман ина дар YouTube видео обращение кардам ки ба хубӣ биёрен, кор ҳал шавад, ай пай кортон шуед. ман қабуфтанӣ дорам. ин коро ки дар ҳаққи ман кардагиен, ин коро ягон вақт бахшиданӣ нестанд. ягон вақт ту дар сум дар кор буд, мардонавор меомадӣ мегуфтӣ, ман меёфтам тура медодум, мерафтӣ, ҳамин корро намекардӣ. не ки вақте ки уже корро ба ин дараҷа расонде, шумо ҳам айхтон хафашен, 2 рӯз муҳлат, баъд ай 2 рӯз мақсад айхтон хафашен. баъди 2 рӯз ман заявление ман менависонам. агар ки наёмаден, заявлениеро ман менависонам, барам дар назди қонун ҷавоб гӯем. дига ман ягон гап гуфтанӣ нестам. Аз қонун да статьяш ганда вазбинае. Статьяи вазбин қати меравани. худо нигаҳбонтон бошад бародари азиз. Дар ҳаёт қаддоме ки қатима кор кардестен, ҳоли ҳам кор кардестен, зиёда 400-500 нафар одам кор кардестен. дар ҳамин комментария бинависен, то дигаро бидонанд ки ман киям, чиям, чӣ кораям. ман ягон кор дар YouTube, дар ягон ҷо реклама намекунам. ман корро мегирам, одамо хучон меоянд, медонанд ки ман ягон каса фреб, кидат, ягон кор намекунам. сари вақт сумшон мегирад, документ мегӯяд, документиш мекунам, питание мегӯяд, питаниш метам. чизе ки меган, даже период ман сумшон наметам. бачаҳое ки қадима кор мекунед, комментарияро бинависен, лайк шапакш кунед ки ами ба ҳамун оқипадаро бираса, биёям ба сари масъала, мақсад биёрам суми маро битан, тамом. худо нигаҳбонтон бошад бародари азиз. боқӣ дар амони худо бошед.